امروزها ҷамъоварии ҳосили сабзавоти барвақтӣ махсусан помидору бодиринг аз дохили гармхонаҳо дар ноҳияи дӯстӣ идома дорад, зеро хоҷагидорону деҳқонони заҳматкаши минтақа бо истифода аз донишу таҷрибаи кишоварзии худ нашу намои маҳсулоти киштнамудаи гармхонаҳои хешро хубу фаровон намуданд. дар ҳудуди ноҳия дар майдони 2 гектару 98 сотух гармхонаҳои доим амалкунанда мавҷуд буда, дар онҳо асосан помидор, қаламфури ширин, бодиринг парвариш карда мешавад. то имрӯза зиёда аз 444 тонна ҷамъоварӣ ҳосил шудагӣ аст ва содирот шудааст. Нуриддин Султонов солҳои зиёд аст ки заминро ҳамчун сарчашмаи даромад дониста, тамоми фасли сол аз он ҳосили фаровон ба даст оварда дар таъмини бозорҳои мамлакат сами худро мегузорад. Бояд гуфт ки ӯ яке аз деҳқонони бо таҷрибаи ноҳия ба ҳисоб рафта, бо ташкили гармхона таи солҳои охир дар самти парвариши помидору бодиринг муваффақ гаштааст. 1 феврал ира шинондум нихолора чабух кардам дору то амиқа шуданша дар дуруну ҳамо корда будам. 27 апрел чиндан асар кардам, то ҳамин рӯза 3-4 бор чиндам, як рӯз пас чинда истам. ҳаво гармай, тез тайёр меша. Насиб 2-3 рӯз пас ҳар рӯз мечинам. Хардора омада ҳайдари хона худшон бурда иста, ягон мушкилӣ надорам. ҳамин қадар заҳмат мекашем, меҳнат мекашем, ҳамин ҳосил фаровон меш, ҳамаро фаромӯш мекунем. ин нави помидор ки дохили гармхона парвариш ёфта пухта расидааст, чинта ном дорад. ҳар як нихол то ба 2 метр қад кашида 5 килограмм ҳосил медиҳад. Ба гуфтаи ин деҳқони асил, аз шинонидан то бо ҳосил расидан ба ҳар як деҳқон 90 шабонарӯз лозим меояд, то аз дохили гармхона ҳосили пурбори помидорро ба даст орад. Гармхонаи ӯ дар масоҳати 8 сотиқ замини назди ҳавлигӣ бунёд гашта, бо технологияи муосири соҳа таъмин аст. обёрии 3000 ниҳоли помидори гармхонаро ҳам ӯ тавассути усули қатрагӣ ба роҳ мондааст, ки ин самараи хуб ба бор овардааст.